Ассалому алейкум, духтарако. Созе назин саломати хубай нигоҳ кунед чӣ гули фасони пегомадай аҷоиб. Баъд ин расветкара бисёриё интизор буданд. Марҳамат омадаги гулои хушрӯ бо чанд расветка дора. Иноям аксия кати 380 сомон. Ина ҳози сезони ҳамино омад. Духтаро метавонен нами пекое ки қимат буданд метавонен дархост кунен дара бурда шумода доставка кунанд. Иша бинен чӣ расветкаи хушрӯния бучния баданаиш. Инами цветам бисёриё мепурсиданд. Ина омадагиай игилаш. Ай расветка бисёриё кофта буданд. Дига гила нишон дода будам. Тамом шиди расветка ягон намудаш набуд. Ина ҳози омадай дара вака касе гирифтаняй дара заказ кунен. Хулас ина шоколадный биш аст. Тамқа хушрӯи гилчамайдаян киртада аҷоиб бод меброянд. Духтаро ба цангоша аҳамиятен чӣ хушрӯ задагиай. Тамошо бино. Ино фақат доставка доранд. Баъд барои суратам мепурсен. Духтаро илтимос навора тамошо кунен. Аз рӯи нами навор скриншот карда партоен. Доставщик дара бурда расона. Занакай доставщик мон духтаро. Мана кабутш аст. Ина малина цветш аст. Бинен чӣ гили хушрӯай. Ана и цветчам фасон. Мана аҷоиб хушрӯи цветчам. Барои ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин. Инчунин анаира пурсида буден духтаро ази янами рангаш мондагиай. Савзи талхай. Ана бад. Ина гилам чандта расветка дора. Диден чӣ расветкаи хушрӯ дора. Кадомиша мегирен ҳами скриншот кунен равон кунен дарав шумода доставка мекунанд. Ира бинен иша ишта хушрӯай ҳамаш фасонай. Ана игил яктай я расветкай. Тамошо бино нигоҳ кунен ана игил як расветкаи фиолетови мепурсанд. Ина фиолетовишам ҳастай. Ана ина дига расветкашам будай. Ина духтаро се ранг дора. Вот ана нигоҳ кунен серишам хушрӯ. Хулас духтарако кадомиш маъқул мешавад то ҳами скриншот кунен равон кунен мо шумода дарав доставка мекунем. Инаи расветкоям қа хушрӯи қа гулои фасон. Инаи гулорам диден духтаро гулои хадавояй ҳамаш цвета бинен хушрӯгиира бинен охе. Мана кадомиша мегирен ҳами скриншот кунен равон кунен тамом мо шумода дарав доставка мекунем. Ина и цвета диден игила диден чӣ гули хушрӯай. Сабзшам ҳастай. Мана и цветшам ҳастай. Ҳамаи расветкош фасон. Ина гилчамайда сабзам ҳаст. Баъдана ёра хушрӯ харидан. Ина бо пафтор омадагиай касоне ки нависта буден набуд. Духтарако ина бо омадагиай метавонен ба ҳазур интихоб кунен дарав шумода доставка кунем. Мана фиолетовишам фасонча. Хулас ҳамаш хушрӯ. Инчунин ҷакардои туркиям ҳаст. Иш не духтаро иш дига нархай. Ана ино фақат. Мана то инами зарда иёям турецки ҷакардаян иёям ҳози акция дафтидагиан нархошон 380 сомон шудагиай ки 600 сомон буданд. Ина духтарако свети светли мепурсен марамад ина ҳастай занҷабил гилак ина гилша бинен чӣ хушрӯай. Свети светли аз ёз дигар рангошам аст ма шумода нишон метим. Ина и цветаш ҳаст аҷоиб хушрӯ диден и ҳастай. Ана баъд ҳози бо дигар расветкашам нишон метим. Ина дига гилай фиолетови хушрӯи аст ки духтарако нигоҳ кунен. Фиолетовира мекованд бисёриё. Мана омадагиай ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Инчунин ҳаст аз анаи цвет. Цветам аҷоиб фасонакай. Мана иё ҳастай. Мана занҷабил гилак сери цветчам ҳастай духтарако. Анаи цветам необычный цвета ки ҳози бисёриё кофтестян анаи цветай. Марамат ҳастай аз анаи гилои занҷабил гилак. Хулас духтарако кадомиш маъқул мешава ҳами скриншот кунен равон кунен доставка дарав бурда шумода мерасона. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад. Хайр саломат бошен.